дастгоҳи нави олмонӣ дар бемористони Кӯлоб, ки бо талошҳои вазорати тандурустии Тоҷикистон дар ин ҷо ба кор даромад, бо даҳҳо бемор имкон медиҳад, ки аз сафарҳои пурхарҷ ба манотиқи дигари кишвар даст кашанд. дастгоҳҳои пешинаи бозмонда аз замони шӯравӣ кайҳо аз кор монда буд. Гулнора Шерова аввалин нафаре дар минтақаи Кӯлоб аст, ки бо истифода аз дастгоҳи нави гемодиализ ё барқароркунандаи кори гурда дар бемористони вилоятии Кӯлоб табобат мегирад. Шероваи 31 сола 3 сол боз аз дарди гурда ранҷ мебарад. Азизулло Шеров бародари Гулнора дар ин 3 сол ҳамроҳи хоҳараш ба дари аксари бемористонҳои Душанбеву Хуҷанд рафтааст, зеро чунин дастгоҳи амалкунанда дар Кӯлоб мавҷуд набуд. ҳисобе ки ҳамин аппаратура ҳамин набуданд дар минтақаи шаҳри Кӯлоб ба шаҳри Душанбе муроҷиат мекардем, ташхис табобат мегирифтанд. набуди таҷҳизоти муосир барои барқарор кардани кори гурда, табибони бемористони вилоятии Кӯлоб беморонро барои табобат берун аз вилояти Хатлон тавсия медодаанд. миқдори бемороне ки ба мо муроҷиат мекунанд оиди ин беморӣ хеле сафҳашон зиёд аст, бисёр ҳастанд. хоб як таҷҳизот барои ин минтақа кифоя нест. ин таҷҳизоти олмониро ба бемористони бисёрсоҳавии Кӯлоб ҳафтаи қабл вазорати тандурустӣ додааст. дастгоҳи пешини сохти шӯравии собиқ кор намекунад. нархи таҷҳизоти муосир ҳам 280 000 сомонӣ ё муодилаи 25 000 доллари амрикоӣ будааст. ин таҷҳизот бо забони тиббӣ гемодиализ ном дорад, ки барои бемороне ки аз дарди гурда ранҷ мебаранд табобат меёбанд. ин аввалин таҷҳизоте аст, ки дар бемористони вилоятии шаҳри Кӯлоб насб карда шудааст ва ин ҳам аввалин нафаре аст, ки бо ин таҷҳизот табобат мегиранд. то соли гузашта бештари беморони минтақаи Кӯлоб аз набуди таҷҳизоти муосир дар бемористонҳо шикоят мекарданд. соли пеш бемористони вилоятии Кӯлоб ба номи бемористони бисёрсоҳавӣ табдилӣ ном кард ва ҳоло таҷҳизотҳои муосир ворид карда шуда истодаанд. ин таҷҳизоти рентгениро чанд лаҳза пеш аз мардуми Кувайт ба бемористони Кӯлоб ворид кардаанд. таҷҳизоти рентгении муосире, ки то кунун дар бемористони Кӯлоб вуҷуд надошт.